даврони истиқлолият 1100 سالگی دولت سامانیان. соли 1999 1100 солаги таъсиси нахустин давлати тоҷикон Сомонiyonро таҷлил намуда ба ифтихораш аввалин муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомониро ба ифтихораш дар шаҳри душанбе бисохт. 1310 سالگی امام اعظم. таҷлили 1310 солагии имоми аъзам ки бо мазҳаби ҳанафӣ шинохта мешаваду зиёда аз 70% мусулмонони ҷаҳон ба ин равия пайравӣ мекунанд ҷашн гирифта шуд. 1150 سالگی ابو عبدالله رودکی. 1150 солагии сардафтари адабиёти классики тоҷику форс одамушаъро Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ки сардафтари адабиёти тоҷик ва кулли форсизабонони ҷаҳон шуморида мешавад ҷашн гирифта шуд. 600 سالگی عبدالرحمن جامی و 700 سالگی میرسید علی حمدانی. ҷашни 600 солагии Абдурраҳмони Ҷомӣ низ бо тантана дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон истиқбол гирифта шуданд. 700 солагии Мирсаид Али Ҳамадонӣ низ бо шукӯҳ ҷашн гирифта шуд. 150 سالگی نقیب‌خان طغرل. 150 солаги Нақибхон Туғрал арзёбӣ карда шуда дар зодгоҳаш муҷассамаи ӯ гузошта шуд. 800 و 815 سالگی جلال‌الدین بلخی. ҳар сол 30 сентябр озмуни Маснавихонии Мавлоно Ҷалолуддини Балхӣ гузаронида шуда 800 солагии ӯ дар Тоҷикистон ва 815 солагии Ҷалолуддини Балхӣ соли 2024 дар қароргоҳи ЮНЕСКО дар шаҳри Париж дар иҳотаи олимону мавлоношиносони ҷаҳон бо тантана истиқбол гирифта шуданд. 700 سالگی حافظ شیرازی. имсол моҳи июни соли 2025 низ таҷлили 700 солагии Ҳофизи Шерозӣ дар шаҳри Париж дар қароргоҳи ЮНЕСКО бо зиёиёни ҷаҳон бо тантана ҷашн гирифта шуд. гуфтан бо маврид аст ки дар зарфи таърих аҷдодони тоҷик аз худ таъриху фарҳангу маданият бузургонашонро ба худ ва ба ҷаҳониён мерос гузоштанд.